ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Духтаракҳои азиз, ман шумода доинг нишон медиҳам. Доинги якм сорт марҳамат беҳад хушрӯяканд, бенигинанд. Духтаро бисёр хоҳиш карда буданд ино ду либос гирен 70 сумӣ метиҳем. Лекин ки касе ай 5 либос зиёд мегирад 60 сомонӣ. Марҳамат хоҳишмандо метавонед дархост кунед. Беҳад гулакҳои фасонай ина ишабин зардак мана ин сиёҳуш ҳастай, ана и ҳаст, и ҳастай, мана ям хушрӯай доинги анами нарх. Мана гулмайдо духтарако аз ду либос боло равон мекунем 70 сумӣ либосуш. Ана вақте ки шумо 5 либос боло гирифтен, дар он вақт либосуш 60 сомонӣ меафта. Марҳамат духтарако дер накунен. Ҳамаш дубайскиёи паплинои доинги якм сортай. Чӣ хеле медонен доинго обшӯ доранд. Иним хеле гулошам ҳастай. Мана бинен чӣ хеле доингакҳои фасон барои шумо пешниҳод кардагием. Духтарако метавонен ки дархост кунен. Марҳамат аз ин ман навор надоштам, бисёр менавистанд рости гап. На марҳамат чунин навор пешниҳод мешавад. Метавонен ки интихоб кунен. Мана мино ҳамаш доинги якм сортай. Айч кам мондай, хушрӯякай кам мондай. Мана аз анаи рангаш ҳастай. Мана диден? Ина. Мана диден? Аз ин чанд рангай. фаҳмо духтарако инаи светли рангшам ҳаст. хулоса духтарако дер накунен, дархост кунен. Беҳад паплинакҳои фасон пешниҳод шудагиай. Ассалому алейкум духтарако, созед назед саломатиётон хубай. Доингои распродажа бо омадак ҳозир ман шумода нишон метиҳам. Ино яктаи детаиам чанд та нестай ай як намудуш. Нигоҳ кунен. Нархи ино ду либосуш 150 сомонай, 75 сомон меафта либосуш. Аз дута боло равон мекунем. Хулас нигоҳ кунед чихе хушрӯ доингои тозаи сангои фасон задагиай. Мана санги дизайн. Мана аз ин ҳастай занҷирак, анаи зардак, инаи адванчка бинед хеле. Хулоса ки чанд намудай ҳозир ман шумода нишон метиҳам. Касе да доставка дар корай нависен. Айнаи дута будай дидед? Нависен мо доставка дорем. Хулоса ина гулакоша бинен. Чихе гулако дора. Ҳамаш доинган, доинги якм сортай распродажа шидагиай. Аз сабабе ки гули порсолаяй распродажа шидагиан. Лекин чун ҳамаш паплинои фасони ғавсай. Сангои оригинал доран ҳамаш. Мана бинен чихе хушрӯан. Инаи гулчамайдашам. Мана паплин сифаташда гап нест. Сифатҳои хуб шанд доинга. Мана и кабуте ки буд и бардовуш будай бо. Хулоса инам хел паплинакои доинга аст. Ҳозир дигароша замин дамонед я тайта нишон тиҳам. Ина нигоҳ кунед. Ина мино ҳамаш распродажа. Нигоҳ кунед. Не хушрӯякай ки. хулоса ҳозир бо дигароша ман шумода нишон метиҳам. бинед. Мана тигр дора, гулмайда дора, анаи ранг дора бо аз ин ҳаст. Ҳамаи ҳамино 75 сомон як либосшай. Мана тигр бо дигар хелеш инаи мана гулмайда. Марҳамат хоҳишмандо доставка аз дута боло. рақамҳои телефони ман ҳастай дар рӯи экран WhatsApp. нависен доставка мекунем. рақамотона нависен. доставка душанбе 20 сомонай медонен аллакай. ишхушрӯ. хулоса ки намино ҳамаш паплинако барои распродажа. ина мира я бор мекушоед. ина духтаро чӣ хеле гуфтам ҳамаш якм сортан доинган. доинг обшӯвай ҳичи намешава, мешӯӣ ҳичи намешава. хулоса пушаймон намешавен. мана ина ин гули хушрӯ ай якта овардена. яктаи ай хулоса метавонед дархост кунен, нависен. боқӣ саломат бошед дӯстони азиз то видеоҳои оянда.